Аввало, ассалому алайкум, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Хушомадем ба барномаи мо, канали мардумии Фридом, ки ва ба ҳаракати мардумии озодихоҳ, яъне демократии АМОТ Тоҷикистон тааллуқ дорад. Имрӯз барномаи моро Микоил Раҳмон, яке аз фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ, ки мавзӯе, ки дар минтақаи Хатлон шуда гузашт, ҳамона таҳлил карда баромадааст, ҳамон мебарад. Шахсан ман аз номи худам ва аз номи тамоми аъзоёни ҳаракати АМОТ ба мардуми Хатлон ва наздикони он нафаре, ки ба қатл расонданд, ҳамдардии худро мерасонам, ба онҳо сабри ҷамил ва барои бедор шавад мардуми Хатлон, шаҳри Кӯлоб ҳушёр бошад. Ман гуфтагиам, дар сабто ба канал обуна шавен, ҳамун сабто ҳаст, ҳамаш анализ мекунем, анализҳои пурра ҳаст. Худтон медонен, мефаҳмем, ки чӣ хел бояд кард. Бинобар ин айни ҳол суханро ба Микоил Раҳмон медиҳем. Марҳамат, тамошо кунед. Freedom Mention Таҷикистон, танҳо Freedom Mention Таҷикистон нависен дар комментария. Салом, бародарон. Номи ман Микаил Раҳмон ва имрӯз дар бораи ҷиноятҳои вазбини Эмомалӣ Раҳмон ва режими диктатории ӯ зидди мардуми осоиштаи Кӯлоб гап мезанем. Ва бисёре аз бародарони ман гуфтанд, барои чӣ ҳамин минтақаро бисёр дар видеоҳо ва дар навиштаҷот ба ёд меорӣ? Ин суханҳои ман зидди мардуми Кӯлоб не, балки барои бедор шудани ин минтақа буд, то фаҳманд, ки Эмомалӣ Раҳмон ва режими ӯ қотили мо мардум аст. Оно на миллат доранд, на дин доранд ва на минтақа. Дар асл аз ҳама бисёр минтақаи Кӯлоба ҷавоноша кушт. 2023 сол баъди соли навӣ аз Бадахшон ба Кӯлоб расиданд, ҷавононро куштанд. Рӯзи 2 январи соли 2023 баъди боздошти як ҷавон аз тарафи УБОПи МВДи Хатлон, ноҳияи Хатлон, ҷавони 37-сола Розиқов Абдуқаҳҳорро дастгир карданд ва ба шӯъбаи милитсия бурданд бо худ. Дар натиҷаи пурсидан бо ёрии қувваи барқ, яъне ток, ва зӯроварӣ милитсия ҷавонро бераҳмона кушт. Инҳо се нафар буданд: Зафар Холов, Шамшод Шарифов ва Ҷамшед Кароматов, ки ба куштани ҷавон Розиқов Абдуқаҳҳор даст доранд. Баъди куштани ин ҷавон ӯро ба морг равон мекунанд ва аз духтурои ин минтақа бо ёрии зӯроварӣ ва сӯистифода аз вазифа духтуроро метарсонанд, то онҳо ташхиси медицинаро, яъне экспертизаро дурӯғ гӯянд. Ва хонаводаи ин ҷавон рӯзи 3 январ дар морги шаҳри Кӯлоб омаданд ва мардум ҳам ҷамъ шуданд, то бибинанд, ки чӣ тавр ӯро куштанд. Садҳо дӯстову рафиқҳо ба ӯ ин шахс омаданд ба морг ва диданд, ки чӣ хел як ҷавони соқу саломат аз тарафи мақомоти Тоҷикистон бераҳмона бо ёрии қувваи барқ ва зӯроварӣ кушта шуда. Ина ҷои ток, ҷои сима, ина ҷои сими тока, ина, ина сия, ина зани ё рагон, ина сӯхтагия, ина ҷои сими сӯхтагӣ мезанам, месӯзонам. Ҳама ҳамина сурат гирифта. Биёжа, я минут бестекуш. Фахриддин, Фахриддин, ҷа. Я минут афтон. Лема та коромуна нишон. Дар кулоби худро расидам, дар чортона бикушам, нафаҳмидам. Хеле ки қабул кардан, ки қабул кардан прокуратура кума духтура пеши мо биёр. Э, рост мегӯяд, дар пеши мо духтура. Ина деста ҷой нарушнарушӣ кард, ина таксиро чай омад, ина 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 дӯстоша нигоҳ, ки сия чӣ задагиан, ки сиёчо ҳама инами задагиан. Зани поштара худшам мегӯем. Абдуқорҷон. Нигоҳ ка, басим бастанаш, нигоҳ ка. Ҷои нарушӣ кард, баъдни адел амайра кардан. На баренаш, духтура файрод кунед. Мардуми Бадахшонро куштанд, онҳоро айбдор ба ҷудошавӣ карданд. То ба кай ин ҳукумати террористии Эмомалӣ Раҳмон мардуми осоишта ва ҷавонҳои бағайрати ин кишвари азизамонро мекушад бераҳмона? Аммо мо хомӯшем. Мардуми Ғарм, мардуми Кӯлоба як бор кушт, мардуми Ғарм, мардуми Суғд, мардуми Бадахшон ва боз ҳам мардуми Кӯлоба кушта истодааст. Дигар мо бояд бовар накунем ин мақомоти одамкушро, ва ин айб асосан дар худи мо аст, ки худмонро ҷудо мекунем ай ҳамдигар ва минтақаҳои худа. Рӯзш расид, ки мо бояд якҷо бошем, ки чӣ кӯлобид бошад, чӣ бадахшонид бошад, чӣ суғдид бошад, чӣ ғармидид бошад. Чӣ тавре бародари мо Муҳаммад Иқболи Садриддин гуфт, мардуми ба номуси Бадахшона кушт ва имрӯзҳо занҳои ин минтақара чӣ корҳое накардистанд. Яке аз бародарони мо, ки аз ноҳияи Ванҷ занг заданд, гуфтанд, ки бовар кунед ё не, ҳар як духтаре, ки як каме хушрӯ аст, як каме, гуфти ҳамун худшон, ки фигураи хуб дорад, мегиранд, таҷовуз мекунанд ва баъди таҷовуз кардан бо мераванд ба волидайни ва ё бо роҳи зӯроварӣ метарсонанд, ки агар ту ба кадоме мегӣ, ба мухолифин ё ки ба ҳукумату ба ҳар касе мегӣ, мо туро ҳамчун террорист ном мебарем, латукӯбат мекунем ва зиндонит мекунем ба муддатҳои тӯлонӣ. Бинем, бародаро, ки ин ҳукумат то чӣ дараҷа мардума зулм карда истодааст. Мо то кая бояд хомӯш бистем? Бародарон ва дӯстони гиромӣ, рӯзи номуси мо расид, то аз бародарони худ муҳофизат кунем, фарқе надорад, ӯ аз кадом минтақа аст. То ба кай инҳо ҷиноят мекунанд ва таҷовузи ин миллат мекунанд, мо хапем ва хаб мешинем? Мардуми Кӯлоб аз суханҳои ман нороҳат шуда буданд ва ин ҳам ин тавр нест. Ман зидди ягон инсони ягон минтақа нестам, ман зидди ҳамин одамкушо ва таҷовузгарон ҳастам. Ба ман фарқе надорад, ки аз куҷо аст. Бояд мо якҷо бошем ва нест кунем ин ҳукумати диктатории одамкушро. Ман медонам, бисёре аз падару модарони мо тарафдори ин режима мекунанд, аммо мо бояд ояндаи худро худ созем ва на падари модари мо. Падару модари ман ҳам тарафдорӣ аз ҳамин режими одамкушӣ мекунанд, аммо ин Роҳи маро баста намекунад. Ман фақат барои озодии миллат мубориза хоҳам бурд. Бародарони бадахшӣ, бародарони суғдӣ, бародарони хатлонии ман, мо бояд ҳамдигарро ҷудо накунем ва аз ҷиноятҳои ҳукумати имрӯза хуб фаҳмем ва мубориза барем. Барои ин ҳукумат фарқе надорад, ки шумо аз кадом минтақа ҳастед. Барои инҳо фақат ҳукумат ва маблағи мову шумо лозим аст, тамом. Гирьяҳои хешовандои ҳамин ҷавона бинем, ба Худо, дилома пора пора кард. Ба мо ягон кас ёрдам намекунад, то мо озод бошем. Мо худмон фақат метавонем, ки аз дасти ин режими диктаторӣ, аз дасти ин одамкушо худа озод кунем. Барои инҳо фарқе надорад, ки моро мекушанд ё шуморо мекушанд. Ба инҳо фарқе надорад, ки мара мекушанд ё ки яке аз шуморо мекушанд. Дар ягон тири инҳо навистагӣ нест номи кадоме аз мо. Мумкин, як тири онҳо барои ман тайёр карда бошанд ва ин ҳам тир насиби шумо шавад. Муроҷиати ман ба ҳукумат ва коргарони ҳукумат: шумо то ба кай ин миллата мекушед? Шумо то ба кай заминҳои моро мефурӯшед? Шумо то ба кай ашки модарону ва падарони ин миллатро мерезонед? Шумо то ба кай мардуми ин сарзамина дурӯғ мекунед ва дар ҳукумат боқӣ мемонед? Шумо набудед, ки мардуми Кӯлоба куштед? Шумо набудед, ки мардуми Суғда куштен, онҳоро айбдор ба ИГИЛу ба ваҳобӣ кардем? Шумо набудем, ки мардуми Ғарбро куштен, айбдор ба террорист кардем? Шумо набудем, ки мардуми Бадахшонро бераҳмона куштен, онҳоро айбдор ба ҷудошавӣ аз Тоҷикистон кардем? Шумо набудем, ки Мирзоҷагарро куштен, Али Бедака, Ҳоҷи Ҳалима, Гулбиддин Зиёбекова, Маҳмадбоқир Маҳмадбоқирова ва садҳои ҷавони дигарро бераҳмона куштен? Шумо набудем, ки заминҳои Мурғоб ва Исфараро фурӯхтем? То ба кай шумо мардума фиреб мекунед? Эмомалӣ Раҳмон як системаи одамкушӣ пеш гирифтааст, ки бо ёрии шумо ин мардума мекушад. Мутмаин бошед, рӯзе шавад, ки то мардум чеҳраи аслии шуморо хоҳад донист ва шуморо ҳатман ба ҷиноятҳои кардагитон ҷавоб мегӯем. Барои чӣ ин се аблаҳе, ки ин ҷавона кушт, ба ҷавобгарӣ намекашанд? Барое ки инҳо аз ҳамин системаи одамкушӣ ва террористи ҳукумати Эмомалӣ Раҳмонов ҳастанд. Мардуми азизи Тоҷикистон, хомӯш набошед. Инҳо геноциди мардуми Тоҷикистон доранд. Ба ҳар баҳонае шумо хиёл мекунед, ки Раҳмонов чор доме сохт ва хештабори онҳо зиндагии хуб доранд, шикамҳои шумо сер мешавад ва писарҳои шуморо намекушанд. Мардуми Тоҷикистон обрӯш дар ҷаҳон боло намеравад. Не, ин тавр нест. Инҳо сумҳои мову шуморо дуздӣ мекунанд ва дар кишварҳои хориҷӣ хонаҳову дар банкҳои аврупоиё миллиардҳо сум доранд. Инҳо барои хубии ин миллат нестанд. Инҳо мову шуморо дар ҷаҳон ҳамчун террорист муаррифӣ мекунанд. Мо бояд ина бидонем, ки инҳо кӣ ҳастанд. Худи ҳамин ҳукумат ҳукумати террористӣ аст. Муддати 30 сол шуд, ки ин ҳукуматдорон худшона кӯлобӣ мегӯянд, аммо шербачаҳои кӯлобиро киштестанд. Бародарони бадахшии ман ва бародарони суғдии ман, илтимос аз ҳар як кадомат: суратҳои ҳамин ҷавоне, ки шумо мебинед, ки аз Кӯлоб кишта карданд, дар саҳифаҳои худ монем, ки мардум бинанд, то имрӯз ашки чашми модари тоҷик, ки мо аз Кӯлоб, чӣ хел мерезад ва чӣ тавр ба мардуми камбағалро кушта мекунанд. Ба мо фарқе надорад, аз кадом минтақа аст, ба мо фарқе надорад, ки чӣ миллат аст. Мо бояд муттаҳид бошем. Рӯзе расид, ки мо бояд муттаҳид бошем ва якта якта моро мебаранду кушта мекунанд. Ва бародаро, илтимос аз ҳар як кадомат: дар гапҳои мо ҳар хел фикр накунед. Ҳар чӣ ки бошад, морам инсон ҳастем. Дар ҳар як гуфтагии худмон метавонем, ки ба хатогӣ роҳ битиҳем ва иншаалло аз мо хафа нашавед. Саломат бошем, бародаро, то дидори дигар.